нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон марзи 8 сомонеро убур кард ва ин боиси нигаронии ронандаҳо шудааст. То 2 ҳафтаи пеш арзиши 1 литр бензин ҳудуди 7 сомону 20 дирҳамро ташкил медод. ҳоло нархи он ба 8 сомону 20 дирҳам расидааст. بو عادش مگرم بو یک کشگاه بگیریم بریم با نبوده پکرور میکنه اگر نگیری نمیکنه. дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ сабаби якбора боло рафтани нархро дақиқан шарҳ надода таъкид карданд, ки қимати сӯзишворӣ ба онҳо бастагӣ надорад. баъзе аз фурӯшандаҳо гуфтанд, сӯзишворӣ дар хориҷ аз кишвар гарон шудааст ва бо назардошти хароҷотҳои интиқоли он ба кишвар наметавонанд бо нархи арзон ба савдо гузоранд. парвози нархи маводи сӯхт ба кору зиндагии ронандаҳо зарбаи худро расонид. зиндагимона пеш бурда наметавонем бигем мешавад. бо ягон кори ягон хеш табурам карданда як бетанқисӣ мерафтим меомадем. баро ки арзон ҳозир ами заводит карда мошинимона гарм карданда дилмо намешавад. гарм накарда ай карда рафтан мегирем. иқтисоддонҳо мегӯянд, интиқоли тамоми молу маҳсулоти тоҷирон бо нақлиёт сурат мегирад ва бо таваҷҷӯҳ ба ин гаронии нархи сӯзишворӣ ба тамоми бахшҳои зиндагии мардум таъсир мегузорад. намояндагони хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон, ки масъули назорати нархҳо дар кишваранд, далели афзоиши нархи маводи сӯхтро ба коҳиши интиқоли он аз Қазоқистон ва гаронии он дар бозори беруна рабт доданд. дар ин ниҳод гуфтанд, нархҳо беасос боло нарафтаанд. ҳарчанд ҳамсоҳбатони мо бовар доранд, ки бозори сӯзишворӣ дар Тоҷикистон монополия шудааст. конкурент бисёр ки боша, баъд якдигар қайти баҳс мекунанд, мумкин арзон мешавад чи. маводи сӯхт ба Тоҷикистон асосан аз Русияву Қазоқистон ворид мешавад. бино ба иттилои расмӣ, соли 2020 ба кишвар 234 000 тонна бензин ва 298 000 тонна сӯзишвории дизелӣ ворид шудааст.